дар шаҳри Истиқлол якчанд манзили иstiqomатие ки соҳибонашон дар муҳоҷират қарор доранд ва хонаҳо беназоратанд ҳадафи дуздӣ қарор гирифт. Дар доираи чорабиниҳои оперативӣ ба кормандони милитсия муяссар гардид шахсияти содиркунандагони ҷиноятро муайяну онҳоро боздошт намоянд. ба ғайр аз тасарруфкорӣ, вайрону валангор кардани мол ашёи хона нишонаест ки афроди чапдаст боқӣ гузоштанд. баъди ба қайдгирии ду ҳолати дуздӣ дар маҳаллаи Темурмалики шаҳри Истиқлол кормандони милитсия бо муайян кардани шахсияти афроди чапдаст ҳолати идомаёбии тасарруфкориро пешгирӣ намуданд. Самти корбарии дақиқ бо методҳои оперативӣ гурӯҳи сафарбаршударо ба дуздон баровард. шаҳрванд Исаққулов Абдушариф Арифҷонович соли таваллудаш 1989 истиқоматкунандаи кӯчаи Қуррамаи шаҳри Истиқлол дар якҷоягӣ бо ду навраси 15 ва 16 сола ду манзили иstiqоматӣ дар маҳаллаи Темурмаликро ҳадафи дуздӣ қарор доданд ки соҳибонаш дар муҳоҷирати меҳнатӣ мебошанд. бо усули шикастани тиреза ё қулф онҳо ғайриқонунӣ ворди манзилҳои беназорат гашта ашёҳои рӯзгор ба мисли оинаи нилгун, таҷҳизотҳои гармидиҳӣ, магнитофон, асбобҳои сохтмонӣ ва дигар молу ашёҳои техникию маиширо тасарруф карданд. гумонбарон бо мақсади дарёфти пулу тилловорӣ ва ашёҳои арзишманд тамоми ҳуҷраҳоро бетартиб намуданд. ба ғайр аз тасарруфкорӣ, шикаста вайрону валангор кардани молу ашёи хона нишонаест ки афроди чапдаст боқӣ гузоштааст. онҳо ду ҳолати дуздӣ дар кӯчаи Темурмаликро бо маслиҳати пешакӣ дар як рӯз содир намуда ба соҳибмулкон зарари молумулкӣ расониданд. молу ашёи тасарруфшуда тавассути нақлиёти кироя ба манзили иstiqоматии Абдушариф Исаққулов оварда шуданд ки бояд дар оянда фурӯхта мешуд. ҳамчунин қисме аз далелҳои шайӣ дар манзили иstiqоматии хоҳари ӯ дарёфт гардид. боздошти гумонбарон барои дарёфт ва бозпас гирифтани предметҳои тасарруфшуда мусоидат намуд ки дар ҷараёни тафтишоти пешакӣ ба соҳибонаш баргардонида мешавад. ошкор гардидани ин ҷиноят бори дигар ҳушдор медиҳад ки бори каҷ ба манзил намерасад. дар ояндаи начандон дур гумонбарон мукофоти амали худро хоҳанд дид ки ҷазои ҷиноятӣ аст, зеро нисбати онҳо бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.